و علیکم سلام. علی جان پرا خوش آمدی برادری عزیز. خوش آمده. 3 نفر پخش مستقیم ده. خوش آمده دوستان عزیز. سلامت باش. شدی بچه سوزی دیگه میشه شکرانه الله. خدا چی خیلی حکیم جان سوزی. آزی بردار با کانال هنر و طبیعت میدرم دستگیرید میکنم نشده باشم. من برادر عزیز 161 بودی 162 شدی. کانال خودم خطی دستگیریتون کردیم دوست عزیز. так و علیکم سلام. خوش آمدین. شکر خدا رحمت. سلامت باشی. اکای بابای شدی. سلامت باشی حکیم جان. так زمان خوش آمدین. سلام همگا. و علیکم سلام. اسماعیل پرو آمده است. سلام علیکم. و علیکم سلام دوستی عزیز. خوش آمدین. کازان آمده است. خوش آمده خدا. так دالشی مادا ابونه شوین. من هم میشوم. برادر عزیز همی اسماعیل پرو را هم دستگیری کنین. باز اسماعیل پرو سلکه چطور نمونین من دستگیری تو میکنم انشاءالله. و کانال خودم دستگیری تو میکنم. так اسماعیل جان 103 подписчик داری من 104 شدی. و کانال هنر و طبیعت подписаться کردم. комментарият мондум бародари азиз. админ раҳмат бародар барои эълон. саломат бошӣ бародари азиз. так ҳама каса хуш омадин. саломат бошӣ. худо шумоам хуш омадин. дӯстони азиз хуш омадину. так лайка бижурхен ку ягон кас меоя 4 нафаре пахш мусақинда. саломат бошӣ ака. зинда бошӣ. так
баъдурое ки намедонем дастгиритон каристам, канали ман ҳунар ва табиат ном дора. Комментариятон мемонам. Агар мисол ба розигии худтон агар тонен комментария вақте дидем обуна шавен. Агар ихтиёрӣ айда маҷбур намекунем бародари азиз. Таққудо саломат бошӣ. Имрӯз барвақттар эфир карден. Ман кор дарем. Кортонро ба ҳозир кардан гирен. Шумо ман эфирро давом додан мегирем иншоалло. Хайр, вақт шудак эфирро сар додем. Басир 91 хуш омадед. Ва алайкум салом. албатта подписаться мекунем. Бро саломат бошӣ бародари азиз. Алиҷон Пуро, ман шудагӣ ҳам ҳастам. Ман шумода ҳам ҳастам нависондага. Так, казан нависонда. Дальше мерем. Созен хубен иншоалло. Шукронаи аъло Басир 91. Шукронаи аъло хубем. Шумо чӣ хеле нафас саломатитон хубай? Админ гап нест. Ман ҳатман обуна мешавам дар каналтон. Саломат бошӣ бародари азиз. Мондум лайка дӯстам. Ба лолазор. Ту фақат аймун лолазорот намонди неки. Хуш омад якай Убайдулло. Сози тинҷи саломати хубай ака. Так, апаи казан созен апаҷон. Басир 91 нависонда. Так, очаи Басирҷон хуш омадӣ. Сози эй духта камнамоӣ. Так, казан теҷа гуфта Басир 91. Басир 91 нависонда ки саломатиҳо хубанд, фарзандо хубанд. Так. Хай чӣ фарқиш? Ҳам ман фарзанддорум, ҳам апаи казан. Шукронаи аъло ҳама хубай, ҳама 100%. Так. Мазам нест апаҷон. Бо чокар. Касал шудем. Ҳай худованд шифои комилтон тия. Корот хуб боша шид апаҷон. Так, дальше мерем. Омӯзгор нависонда ки хай маҷбур ки як суруд бихона. Киро маҷбур кунем акай Убайдулло? Так, дальше мерем. Исмоил Пуро нависонда ки админ майлаш. Хайр, раҳмат барои дастгирит. Мада соат 00:40 саҳарӣ кор мерам. Боз меом. Гап нест. Дар амони Аллоҳ бошӣ бародари азиз. Худованд нигаҳбонат бошаву барори кору умри дарозу ризқи фарозатия. Панот ба худо бародари азиз. Так, омӯзгор додарам. Хуш омадӣ. Так, раҳмат барои лайк. Дальше мерем. Басир 91 эфирда набошумам. Кам плейлистона мемоним афаҷон. Так, саломат бошӣ Басир 91. Барои дастгиритон апара дастгирӣ мекунем. Хуш бошед. Омӯзгор нависонда казан теҷе. Очаи Басирҷон раҳмат гуфтааст казан теҷе. Так, дальше силкаи канал мондааст. Алиҷон Пуро, омӯзгор ягон одами 60 солара ё 70 солара. Акай Убайдулло, худат ҳамон кора кардӣ. Ба дар калима фақат мезанӣ ки там ё одами 60 солара. Заставит ки гери байхона. Хай некем действительно мужики тенҷ будай, дар словаш эстодай, ту вая маҷбур карди некем дига одам мешуд, ягон гапи хушрут мегуфту, некем вай мардак хондай бо. Ай мужик вай мардак бо барои ту суруд хондай роид кара. Так, дальше. Мустафо Бойхонов. Хуш омадед Мустафо Бойхонов бародари азиз. Так, саломат бошен. Раҳмат админ. Саломат бошен. Так, дальше мерем. Мустафо Бойхонов. Як закрепит кунен бародаро. Бародари азиз, ҳамин Мустафо Бойхонов ва як дастгирӣ кунен дӯстои азиз. Ҳама каса як дастгириш кунен. Так, раҳмат ба ҳаматон барои дастгиритон. Так, саломат бошӣ худо. Так, Мустафо Бойхонов як дастгирӣ. Так. Фатима и 3 брата. Так, дальше ёзи кли тема Фатима и 3 брата да. Хуш омадед Фатима и 3 брата. Ассалому алайкум апаи казан.
созен нағзен иншааллоҳ. Ва алайкум салом, хуш омадед апа. Так, апаи Фотима хуш омаден. Мусафо Бойхонов, коми обуна шава, обуна мешавмуш. Так, колоколчи хати баъди эфирит зангулаш хати бишава. Так, бале, беҳтарин мешава. Шодибек, худованд аз тӯҳмати ногаҳон нигаҳ дора. Умид. Саломат бошӣ бардори азиз, саломат бошӣ. очаи Басирҷон, раҳмат барои соҳибтон, соҳиб шествақар аст, саломат бошанд. Так, далши Мустафо Бойхонов силкаи канал мондааст. Дастгириш кинед бардори азиз. Мустафа Дудар, хуш омадӣ. Так, ҳозир дӯстои азиз, ман ҳам пахшчиро хондан мегирам, ҳам кам-кам шуморо дастгирӣ кардан мегирем ба канали худам. Так. Фотима Три брата лайка зер караст. Шашум лайк аз ман. Апаи Казан, шумо куҷодаин? Ин кас ки? Апаи Фотима, номи ман Шодибек, номи каналам Ҳунар ва табиат. Пахшои мустақими канали ҳами апаи Казана ман пеш мебарам. Ҳами аввал пахшои мустақими канали ҳаминро ман пеш мебарам. Шашум лайк аз ман. Так, далши мерем дӯстои азиз. Так, дурай ватан омадааст. Ва алайкум салом, хуш омадед дӯстои азиз. Хуш омадед. Так, ки буд ҳамҷо канали наомадагӣ? Мустафо Бойхонов, ҳа? Так, Мустафо Бойхонов ҷура. Мана силкаи канал моди 119 подписчик дорӣ. Мана 120 подписчик шидӣ бардори азиз. Ба канали Ҳунар ва табиат дастгирӣ кардам. ҳоли зангула қатишидагим та яке ягон наворд умидавлениш биёя, ба комментарият мекунам. Ва тони дастгирӣ кун. ё ки тони ҳами легкои Ҳунар ва табиат менависонӣ, канали ман мебурояд. Так. барое ки ман силка монда наметавонам дар ҷои дӯстои азиз барои дастгирӣ кардан. Так, далши мерем. Мусафо Дудар, ман шумода ҳастам, бо комменту лайк мемонам ҳоли. Беҳтарина. Так. Дурай ватан силкаи канал монда дастгириш кинед дӯстои азиз. Казан теҷа нависонда очаи оишамо хуш омадӣ созӣ. Так, далши апаи Фотима нависонда ки майли ма мебурам бо иҷозати шумо ҳама мардо иҷада апаҷон. Так, иншааллоҳ дастгиритон мекунем. Саломат боша апаи Фотима, Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Худованд умри дарозу пурбаракаттон тиё, ризқи фарозтон тиё, ҳамеша сарбаланд боша апаи азиз. Так, далши Рустами Бакриддин, ба салому дуруд ба шумо дӯсти қадрдонам. Сарбаланди некномӣ насибатон гардад. Ман пахши мустақим дорам. Марҳамат. Гап нест ози киҷон, Рустамҷон, Рустами Бакриддин. Иншааллоҳ ози чи я телефони дигаам қатъи мерам иншааллоҳ. Канали Ҳунар ва табиат қатъи мерам иншааллоҳ. Так, ок, ҳози радной обуна мешавам. Саломат бошед дӯстои азиз. Так, иҷода Розия омадааст. Апаи Розия хуш омаден. Розия ба фикри мо. Хуш омаден. Апаин акаин хуш омаден. Калид додумтона силкаи каналтон омонен дастгиритон мекунам. Лайк отмения. Саломат бошен. Спасибо большое. раҳмат. Худованд шуморам нигаҳбонтон боша. Саломат бошен. Зинда бошен. Так, ҳама каса хуш омаден. Бахшиш ман кор даем бо
дертар миём. Гап нест Айқудо, хуш омадӣ. Так, дальше мерем. Шудум ҳунар ва табиат. Зангулаш қатӣ. Саломат бошӣ, бародари азиз. Так, гатовид чили? Гатовид, алейкум салом ва хуш омадед. Алиҷон Про обуна шудум. Коммент навиша нашудак. Так, дурай ватан шудайтона ки Алиҷон Про коммент навишта нашуда мега. ТВ Ҳамадон, Хусравҷон, хуш омадед дӯсти азиз. Бародари азиз, ТВ Ҳамадон силкаи канал монда, дароин дастгириш кинен. Худо барори кор ман буром бо миём. Гап нест, саломат бошед. Так, дурай ватан навишонда ки шукронаи Аллоҳ шуморам созен иншоаллоҳ ки апаи казан. Саломат бошен ҳама 100% бародари азиз, дурай ватан. Бародарин, апаин, хоҳарин, зинда бошен. Так, дальше мерем. Силкаи канал мондесиям фақат. Раҳмат апа, як соатай ҳамҷаюм нав дидим. Зинда бошед. бо як эълон кун канали мора. Бародари азиз, Али Прора дастгирӣ кинен, силкаи каналша мемонад. ТВ Ҳамадона дастгирӣ кинен, силкаи каналша мемонад. Мустафо Бойхонова дастгирӣ кинен, силкаи каналша мемонад. Дурай ватана дастгирӣ кинен, силкаи каналша мемонад. касое ки силкаи канал мемонанд, дастгиришон кардан гирен. Бародари азиз, ами фақат фирев накунен, шона нагирезен. Ягон су обуначӣ шавен, мисол дастгирӣ мекунен, конкретно дастгиришон кунен. баъде ки мегирезен, ба мурғу чурғу ҳар чи гуфтантон мегиранд. Барои ҳамин хубуш мисол расм мисол слова метиҳен, дастгиришон кунен. Лично ман ами кадомеро гӯм ки обуна мешум. бовар кунен, ман 3000 одамда зиёд обуна шудагим ба канали ҳунар ва табиатум. фақат як каналам қатӣ оли 1000 шудагӣ нест каналам. Не ки ман ҳеҷ ҷо мисол ҳадаҳа нестум. ами майда худуш обуначӣ омадан мегирад. ҳаракат мекунем, ҳаракат фақат. Так. Ассалому алейкум акаҷон. Так, як дақиқа дӯстои азиз, ман як телефон қатӣ суҳбат кунам. Як апаро кӯмак кардам, дар кор буд, аммо апа так нависонда. Ассалому алейкум акаҷон, нағзен созен, саломатитон соз акаҷон. ҳеҷ кас занг назадакма, пулам напартохтамма акаҷон. дар шумо ягон навигарӣ нест. Так, бародари азиз, агар ягон нафари хайрхоҳ боша, нафари хайрхоҳ, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. Як апа айноҳияи регарай, соҳиби 4 фарзандай, шавҳаршон дар маҳбасай, дар Москва дар маҳбаса. тӯли чанд рӯз меша ки дар мо менависона. баъд ҳам ман навор кардагӣ будум барои ҳамин апа. Ягон кас кӯмакаш накардест. Бародари азиз, тонен аз ҷиҳати хӯрока бисёр танқисӣ мекашад. карта дора, картаи худаш дора. Бародари азиз, картаи Тоҷикистон. касони хайрхоҳ боша, ман ҳозир рақамҳои карташа мисол метавонам нависонам. агар тонен кӯмакаш кунед. ё Аллоҳи меҳрибон. бовар кунед ки ака дурай ватан, ака мешин, апа мешин, намиҷа нависонед. дурай ватан ба филм канали як бародар буд ё ки канали як апа буд. як бародар пахшои мустақим мекард. хулоса ба ҳар ҳол менависанд. ҳастанд нафарое ки занг мезананд.
ваъда мекунанд ҳо баъд занг мезанем, зангшон намезананд ба худо. хай ваёрам фаҳмидан дар кораи ваёда бисёр муроҷиат мекунанд, беҳад бисёр он касода муроҷиат мекунанд одамо. Ман барномае мекунам, барномаашро суҳбат мекунам. Ман чандин каратҳо хостум дар ҳамон барномаи ҳамон кас иштирок кунам. Мисол фикр ақидаи хилма гӯм, натонистем тамоман намешавам. Дазваниса карда наметонӣ давоё. Охир блогерои вазбин набоша, худам хта ҳишка гӯш. Ҳамин блогерои вазбин, блогерои савук, ин вай мегӯем дӯстои азиз, ҳамин бовар кунӣ ҳамин қадар популяр шудастиянд ку ҳамин қадар зихнаву мурдаву гӯем беҳад ҳамин қадар бо бетамиз шудастиянд. Бовар кунед бародарои азиз. ҳамин қадар популяр шудастиянд, ҳамин қадар бетамиз шудастиянд бо. фаҳмидӣ? Хеле ма баромад кардам блог мекардан. Окей, на. Дар эфири иззатамон так дар пахши мустақими аввал чанд карат шумо чӣ кара будед? Баромад кара будед? Ман чандин каратҳо хостам, мисол ҳаминҷода ҳамсӯҳбати ҳамон кас шавам, нашудам. Нашуд. Зиндагӣ ҳам вазнин шудааст. Қина рӯзгузаронӣ. Бале. Бале, фарзандош дуташ сурфа шудагиянд, касал шудагиянд. Ҳам ман чени имконом равонаш кардаму, ба ҳар ҳол ҳамон шароит агар медоштум, ман боз зиёдтар равонаш мекардам. Лекин ҳамон шароит нестае бародарон. Ичеда Мустафо Бойхонов сообщениятон бародари азиз омад манда. Подписаться каре, уведомление шумо омада. ин рӯз як бача дар шаҳри Тула мурдай ай кришаи хонаи хусрӯш ғалтидай мурдай. Так дар ҳаққаш дуо кунем. Хай худованд ҷоша ҷаннатулфирдавс гардонаву наздикошда сабри ҷамил хоҳонему. Худованд сабри ҷамил шонтияву гӯраки бародармона пурнур гардонаву ҷоша ҷаннатулфирдавс гардонаву. Шумоам дар ҳаққаш дуогӯ бошем бародарои азиз. Маргу зиндагӣ дар дасти Аллоҳ. Ҳай имрӯз ҳастем, имрӯз суҳбат каресем, фардо мебинем ки морам нестем. Барои ҳамин маргу зиндагӣ дар дасти Аллоҳ. Ҳай ба ҳар сабабе, ба ҳар мушкиле ҷон, ҳамаи одамизод ҷонша мисол месупорад.
Так, худо раҳматаш кунад ирӯз ӯ мурдаро падар мо. бале, бале. 100 дариғон меравем мо навҷавонон дар лаҳад. 100 дариғон меравем мо навҷавонон дар лаҳад, бо дили пурҳасрату бо чашми гирён дар лаҳад. хӯроки морону кирмон мешавем дар зери хок. хӯроки морону кирмон мешавем дар зери хок. гар ту шоҳӣ, гар ту мирӣ, гар ту султон дар лаҳад. Так. тӯли як моҳ пеш як бародар дар ҳамин шаҳри Краснодар гум шудагӣ буд. неми ядрӯзада ёфтанша, аз морг ёфтиянша. хуча якадом баландӣ мегӯянд, ба як гуфти хуча якадом баландӣ парт уфтааст. лекин ихел нимӯжи биди хешидагӣ боша. ай морг ёфтиянша литсош тамоман маълум неста. вақте ки оварда будиянша морг, сураташ гирифтагӣ будиянд. сурате ки гирифтагӣ будиянша сураташда мисол маълум ай ки ҳамон кас ай. Аиҷа Москва равонаш карданд, дирӯз ба фикри Москва равонаш карданд. Ай Москва бояд ҳамин рӯз ё ки ҳамин рӯз бояд роиш кунанд равад. ҳамин рӯз ба фикрам рес аст, ай Москва ба фикрам ҳамин рӯз роиш мекунад. бо дар кадом шаҳри дига бо мошин аварид карагия ду нафар ҳамо шофёру як нафари пеш будагиш бандагӣ карагиай, як нафари дигааш вазбин дар больницаай. дар ҳаққи вай дуогӯ бошем ки худованд шифои комилаш диҳад. ду нафараш бандагӣ карад ва ёрам равон мекунанд. ҳар яки марги зиндагӣ дар дасти Аллоҳ. خاک می‌داند عذابی در کفن پیچیده را. خاک می‌داند عذابی در کفن پیچیده را. آدمی از خاک بیرون خاکبازی میکند. یا الله مهربان. شکرانه یا الله. دورای وطن آمین آمین. سلامت باشین. бале бале, омин омин. саломат бошем. мондагиёро нигаҳбон боша. бале. акаи ҳунар дар амони худо, дар амони худованд ҳаматон нигаҳ, дар амони худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад. омин. манам кор дарем. саломат бошӣ барори кортон. худо нигаҳбонтон бошад.
بحثی شنیدم ما سگو من کردم موشین کلیت نکته ما برای وقت نمیدونم ممکن الکترونیک پشت میدونم ممکن قانون نمیدونم از کیو خیلی کنی بینو خونه بیو کنی در چکما بیو بینو کنی چه یا حلالو میکنه Bardraya daqiqam az zvuka kishdi. Kayınlar da tak salomat bошем. Хуш омадем. 2 нафар дар пахши мустақимем. 3 нафар шудем. Хуш омадед дӯстои азиз. خیلی همه خیلی ما همه مهمونیم در اینجا. همه مهمونیم. از این جهان بی‌وفا خواهی نخواهی میروی. از این جهان بی‌وفا خواهی نخواهی میروی. از بین خویش و اقربا خواهی نخواهی میروی. سونیا شیرالیева бо 14 лайк омадум акай шодибек. Салому алейкум апай Соня, саломат бошен. Так.
Qani rohi rost xush omadi. Ija chi gap brat? Ijada hech gap nest do'sti aziz. Xush omadi. Ijada rohi rost rohi kaj nest. Xush omadi barda. Инами номерои 917 қати чиёш карташ привязанная карташ спитамен банка. Хуш омадед дӯстои азиз. Хуш омадед дӯстои азиз. Так фарзи Аллоҳи меҳрубон хуб астум. Так ай шумо пурсем хубен, саломатӣ хуба? Так. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Хуш омаден. Дилия теҷа хуш омаден. Апай Соня хуш омаден. Шаҳрдӯст хуш омаден. Ҳама каса хуш омаден. Анаи рақамҳои ахираш 44 дар тамоса яка.
Так, саломат бошен, шумоям шухо омадин. хуш омадед дӯстои азиз. 18 минути дига пахши мустақим дар месем ба қатъ мекунем. Агар одамам хеле кам боша қатъ мекунем. Худохоҳ. хуш омадед дӯстои азиз. сарсӯз додар хуш омадед. чӣ ҳол дорем? Так дарши манзилияти зинои сундаки шукри худо созем апа. Дина эфиртона будам нанавиштам. Саломат бошед. Так, видеотона тамошо кардам. Айду аккаунт камент мондам. Афаҷони Казон чида видеоро хабар намегирем. шартиз чуа қавуқ додам карӣ бу. ҳам гира дорам қавуқ додам кара. Лилаҷон раҳмат, шӯхӣ мекунем. Ҳамишали зиқм ки так. Принсесса таҷичка хушом. салому алайкум. Ва алайкум салом. хуш омадед принсесса таҷичка. не ки принсесса таҷичка соҳиби канал зан ҳаст. Занай соҳиби канал занай апаи Казан ина ҳамиҷадай ки апаҷон канали ман нестай, соҳиби канал зан ҳастай. ман фақат пахшои мустақимшона пеш мебарам. аз соҳиби канал зан ҳай ин ҳамиҷа апаи Казан теже нависон апа ҳамиҷада.
ها داری تاولا کشاده هست این معنای عدالت رسویم اکراسیم خوش آمدین و علیکم سلام. منافع ما رو در دیگر رو ببینیم در مورد دهشت میافته منافع رو ترک نکرده از خداوند هم بخشیدن پشتیدن توبیه اپای کسان ساعت اپای کسان 9000 دا نزدیک اومده گلی ساعتش کمه. توبه این صابری کنان هست از برای گناه ها جزا نباید داد ما رو هم گناه رو بکنیم اگر در ما کو اپای کسان 200 لایک همونه. خدا خود دیده میشود خدا بزرگ بگوید صاحب اشراف رو میدهد اگر در کوچک بزرگ دیده شود او مورد همیشه قرار دهد ما بخود و بخود 4 نفر پخش مستقیم ده خوش آمدین. تو خودی گناه را فکر نکن بلکه بزرگی ساعتی را ببینید در مقابلش باشید بنابراین عزیزان شما در شما تان بخیر شده باشید در اون نفران هستم نفران این آواده بزرگ شما در شما تان بخیر باشید در تمامی گناهی خود و گناهی بزرگ بر دوام گناهی بزرگ و بیهی خود و استادم از بیقوتی حافظم شکایت کردم و موفق بودید گناه را تحقیق کنید گناه تا وقتی که پنهان است تنها بسای و ضرر میرسد آشکار که شود برجمه ضرر رساندن شما میکند گناهی کرده شده را فکر کرده بود و جای غمگینی خورسندی کردن از گناهی کرده شده بدتر است بهترین راه محافظت از گناه ترسیدن از گناه است بیان آن نفرانی هستند که جهنم را میدانند باز میخواهند که از گناهها پناه جستن از توبه بسیار آسان‌تر است گناهی که یکجای کرده جزایش را یک و یک پرداخت میکنیم تاک رسویم خوش آمدی سوزی. اگر گناهی کرده شده شبهه نیست بخشش خدا دست بر قلب و روح من زهر خواهی را میکند فهمم. شما در دوستانی عزیز سوالتان روشن کنم بازیگر گناه خود را بیگناه دانسته است بعضی نفران میگن که من گناه ندارم آدم بیگناه نیست البته که انسان و عبادت نیست گناهش را بالای سرش آویزان باشد و در سجدهش یک گناهش میافتد یک گل را خشک کردن میتوانید اما بهار را خشک کردن نمیتوانید بیشتر جنایت از جزا دادن آسان است خطای کردن بلای افزودن ممکن است اما در آنجا ایستادن آن لازم نمیآید خاموش کننده های شراب به اندازه نفرانی که شم در نمیتوانند گنهکار حساب میشوند اکثری وقت عفو گناه در عدالت روبرو است اگر دیگر گناهها گناهها هم چون خرم را بوی غلیظ میداشت و چون شهر توز نو دا پخش مستقیم رستم باکردین بدی با ایجا پریدی اومدی کو. شیونند در پای ایستادن میتوانستند گناه کرده باشید در حال توبه میکنید فراموش مکن که آدم برای بها بخشیدن غرق نمیشود بلکه برای از آب زبان آوردن غرق میگردد شما در عزیزان نفرانی که گوش کردن زیباست شما دوستان عزیز مرحمت شما است دوستان عزیز شما شما دیگر بخیر باشد سلامت دیگر باشد و گوش کردن موضوع نمبر 19 در مورد گرسنگی است چون البته می‌بینیم بسیار از مورد گرسنگی خیر و البته دوستای عزیز 9 دقیقه دیگه پخش مستقیم ده میسیم قطع میکنیم پخش مستقیم. تاک رسویم گپ نیست.
ҳазор да наздик омадагай қудо, ҳазор да наздик омадагай. Ягон касагу эфирора ман ҳуй додагим, эфирора плейлисти да парто, плейлист кин эфирорау, баъд чӣ кунанд? Плейлистора сартиянд. Плейлистора сартиянд, соатит буд меша иншоалло. дӯстои азиз, як дуои хайр метавонем иншоаллоҳу ба пахши мустақима қатъ мекунем. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. худои худованди карим умраки дарозтон тияу ризқи фарозтон тия, иқболи нектон тия, аҳли тавфиқтон куна, аҳли муъминтон куна. ҳар ҷо сафар мекунем дӯстои азиз, худованд сафари сафедтон тия, сафари бехатартон тия. чӣ орзу ҳавасе дар дилҳотон дорен, худованд ба ҳама орзу ҳавасҳои нектон расонатона, орзуҳотон ҷомаи амал кушад. худои худованди карим нафарҳое ки фарзанд надоранд, орзуи фарзанддор шуда надоранд, соҳиби фарзанди солиҳу солиҳаву солим насибшон дорӣ. нафарҳое ки безан ҳастанд, худои худованди карим соҳиби зани солиҳа гардонишон. нафарҳое ки бешавҳар ҳастанд, худои худованди карим соҳиби шавҳари солиҳ гардонишонад. нафарҳое ки талаби илм мекунанд, ба онҳо муваффақиятҳо хоҳонем, бурбодиҳо хоҳонем, то як кадри ояндаи давлати мо шаванду ба давлату миллат хизмат кунанд. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. эй фатоҳи бахшанда, бикшо ту дили банда, то банда мусалмон шавад, хонандаи Қуръон шавад. аллоҳумма ғфир ли ва ливолидайя ва лиустози ва лиҷамиъи лмуъминина валмуъминот والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب دعوات ورافع درجات ومنزل برکات وقاضی الحاجات برحمتك یا ارحم الراحمین. خدا نگهبانتان باشه دوستای عزیز. خیلی 6 minut دیگر هم هستیم، 1 ساعت تا گذشته شما. خدا شما ده هم رحمت سلامت باشین. بیرون بگذار و به حضور گوش.
بچه لالا جون خوش اومدی. سوزی نازی اپای لالا خوش اومدیم. آخون و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوش اومدین اپا. یا الله مهربان. برادر عزیز مصطفی بایخان و سلکه کنارش ماندگی داره، این دستگیریش کنیم. خدا همیشه ساز باشین. من программа қатӣ намекунем дӯсти азиз эфира. Агар 1000 гузашта бошӣ, эфир карда метавонӣ ба ҳамаи чи ютуб худаш қатӣ. Агар 1000 шудагӣ набошӣ, толка ноутбук қатӣ мешава, программа қатӣ мешава, яъне ҳамон программа қатӣ мекунанд. Ман лекин ба телефон намекунам эфирро, ман ноутбук қатӣ мекунам. Я Аллоҳ меҳрабон. Мустафа 123 Мустафа ина Лола Малинович шудатона подписашон кунем. یک منیت دیگه دوستای عزیز، یک منیت دیگه 1 ساعتی توغوری میشه. میگم پخش مستقیم قطع کنم با اجازت شما دوستای عزیز. با کانال هنر و طبیعت قطع پخش مستقیم میبرم. دوستای عزیز 1 ساعتی توغوری شد پخش مستقیم داریم. الله نگهبانی همتون باشه. با انشاءالله فردا همه چی خود با پخش مستقیم میکنیم، صحبت میکنیم انشاءالله. کانال هنر و طبیعت قطعه زیادم پس میبرم پخش مستقیم. تانین بیاین. خدا نگهبانی همتون.